дар заминаи татбиқи дастуру супоришҳои Вазорати Маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади густариши ҳамкориҳои дуҷонибаи байни донишгоҳӣ аз моҳи сентябри соли 2025 то моҳи январи соли 2026 гурӯҳи донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моёншо Назаршоев ва Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ таҳсили худро дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ идома доданд. Ин иқдом дар доираи барномаи табодули академӣ амалӣ гардида ба баланд бардоштани сатҳи ҳамгироии низоми таҳсилоти олӣ, ҳамоҳангсозии барномаҳои таълимӣ ва тақвияти робитаҳои илмӣ ва омӯзгорӣ байни муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар равона шудааст. зимни вохӯрии аввал бо донишҷӯён дар моҳи сентябр ректори Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Аҳлиддин Ибодуллозода иброз дошт, ки табодули академӣ яке аз воситаҳои муассири рушди низоми таҳсилоти олӣ маҳсуб ёфта, дар натиҷаи он сатҳи ҳамгироии барномаҳои таълимии донишгоҳҳои кишвар боло меравад. дар ҷараёни табодули академӣ донишҷӯён дар факултетҳои таърих ва ҳуқуқ, романӣ германӣ, педагогика, инчунин факултети забони англисӣ ва забонҳои шарқ таҳсил намуда, аз дарсҳои назариявию амалӣ, машғулиятҳои илмӣ ва усулҳои гуногуни таълим баҳраманд гардиданд. ин муҳит барои онҳо имкони васеъи андохтани таҷрибаи амалии бештар, густариши ҷаҳонбинӣ ва таҳкими донишу малакаҳои касбиро фароҳам овард. пас аз давраи табодули академӣ низ ректори донишгоҳ бо ин гурӯҳи донишҷӯён дидору мулоқот анҷом дода, аз ҷараёни таҳсили онҳо, шароити зист дар хобгоҳ, сатҳи дарсгузаронии омӯзгорон ва дигар ҷанбаҳои муҳими фаъолияти таълимӣ пурсон шуданд. зимни суҳбат донишҷӯён таассуроти нек ва таҷрибаи андохтаи худро иброз дошта, аз шароити фароҳам овардашуда, муносибати устодон ва фазои илмии донишгоҳ изҳори қаноатмандӣ намуданд. мо донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Хоруғ ба номи Моёншо Назаршоев бо эҳтироми самимӣ барои ин 4 моҳи таҷриба дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ изҳори сипос ва миннатдорӣ менамоем. 4 моҳи таҷриба хусусан барои ман як марҳилаи омӯзишӣ набуд, балки мактаби меҳр, зиндагӣ ва сабр гардид. устодони азиз, шумо бо сабру таҳаммул, бо меҳрубонӣ ва бо дили кушод моро дастгирӣ намудед ва бо мо роҳи рушдро нишон додед. дар фарҷом ба шумо омӯзгорон ва хусусан омӯзгорони факултети таърих ва ҳуқуқ изҳори миннатдорӣ менамоем. Я, Изачева Махфира, студентка 2-го курса факультета иностранных языков Харовского государственного университета по имени Моёншо Назаршоева. Вот уже 4 месяца я обучаюсь по программе академического обмена в Таджикском педагогическом университете имени Садриддина Айнӣ. В этом университете созданы очень хорошие условия. Нас обучают опытные преподаватели. Все занятия проходят на высоком уровне. Выражаю искреннюю благодарность ректору и опытным преподавателям за их поддержку во всех ситуациях. Ман Мирон Маҳмадовуд, донишҷӯи курси дуюми факултети биологияи Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ моҳи октябри соли равон ба донишгоҳи тибқи табодули академӣ ба Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон сафарбар шудам ва дар ин ҷо тӯли як нимсола таҳсилро идома додам. дар ин ҷо ба мо омӯзгорони пуртаҷриба ва беҳтарин ба мо дарс доданд ва мо аз онҳо хеле чизҳои нав ёд гирифтем. тавсияи ман ба дигар донишҷӯён ин аст, ки тибқи табодулотҳо ба дигар донишгоҳҳо сафар намуда ҷаҳонбини худро васеъ намоянд ва аз ин ҷойҳо бештар чизе омӯзанд.